боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст ки ҳамасола санаи 23 май дар тоҷикистони соҳибистиқлоли мо рӯзи ҷавонон бо шукӯҳу ҷалоли хоса таҷлил мегардад ва бубинед ки ин ҷашни воқеан муҳим ё ин ки таърихӣ гӯем хато намешавад. Бо ташаббуси пешвои муаззами миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз ин ҷашн дар саросари кишвар баргузор мегардад, чун ҷавонон қувваи пешбаранда, созанда ва ояндаи ҷомеаву давлат ба ҳисоб мераванд. Дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон низ имрӯз ҳазорҳо нафар донишҷӯён дар факултетҳои гуногун таҳсил мекунанд ва фикр мекунам ки баъд аз ҳамин хатми ин боргоҳи илму ҳунару адаб бошад хатм кардаи ин донишгоҳ, яъне ки ҷавонони ояндасоз ба соҳаҳои мухталифи кишвар сафарбар мегарданд ва ба пешравии ин ҷомеаву ин давлат ҳамчун пайравони пешвои муаззами миллат саҳми муносиби худро мегузоранд.